Зафира Б соли барориш 2007. Мошин вагон мебошад. Ин намуди берунаи мошин. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Зангӯлачаро пахш кунед, то ин ки наворҳои беҳтарини мо огаҳӣ пайдо кунед. Дохили салон ду электропакет, яъне оиначаош электроника, коробкаш автомат. Дӯстони азиз, CD-плеер дорад, дута сиденьяҳои пеш обогрев сиденьи, режими спорташ ҳам ҳаст, центр замок, мултирӯл, рӯлош лифт. Пробегаш 241 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мана шторкаҳои қафош. Мотор 1.9 Ecotec, сӯзишвори дизел. Расход номаълум, чунки мошин вагон мебошад. Мани ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 62 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 980 00 22. Зафира Б соли барориш 2006, дӯстони азиз. Мошин вагон мебошад. Мани намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳои пеш электроника, мултирӯл, рӯлош лифт, коробкаш автомат, ин CD-плеер дорад, режими спорташ ҳаст, центр замок, пробегаш 257 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.9 сӯзишвори дизел, дӯстони азиз. Расходаш 7 литр дохили шаҳр, 6 литр берун аз шаҳр, дӯстони азиз, трассава. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 39 83 48. Opel Zafira соли барориш 2004, дӯстони азиз. Мадин намуди берунаи мошин, дӯстон. Балоношам ҳолатош хуб. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат. Ин дута сиденьяҳои пеш обогрев сиденьи, CD-плеер дорад, дӯстони азиз. Пробегаш 186 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.2 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 газкиди 70-75 километр мегардад. Боз ёдовар мешем, дӯстони азиз, мани ҳуҷҷатҳои санҷиши техникӣ яксолина дорад. Нархи мошин 63 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 909 08 08. Зафира Элеганс соли барориш 2001 дӯстони азиз. Ман ин намуди бернаи мошин. Мана чӣ хеле ки дида истодед намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 551 ҳазор километр пробег. Мана ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони. Кондиционерош кор мекунад дӯстони азиз. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ бензин дӯстони азиз. Расходаш 10 та газ киди то 100 километр мегардад. Боз ёдовар мешем, ҳуҷҷати санҷиши техникӣ яксолина дорад дӯстон. Нархи мошин 40 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 607 23 12. Зафира Б соли барориш 2006 дӯстони азиз. Мана мотор 2.2 Экотек. Мана ин намуди бернаи мошин дӯстон. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пеш электроника, мултирол, рӯлош лифт, коробкаш механика, ин дута сидениҳои пеш обогрев сидени, центр замок, CD плеер дорад дӯстони азиз. Пробегаш 255 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мана ин ҳолати салони қафои мошин. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 762 35 35.